Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯза видеои мо мешавад дар бораи анамин курпачавориҳои метракӣ. Ина марҳамат тамошо кунед, бисёрам хушрӯанд. Иҷада ҳам туркиёш ҳастай, ҳам хитоиёш. Ма ози шумо да якта ба якта нишон метиҳам. Марҳамат бо диққат тамошо кунед. Ана ие ки рӯбарӯй мебинед, ҳамаи анамино туркӣ ҳастанд. 1 метршон 200 сомонияй. бинед чӣ хел гулои хушрӯвай. ин материалошон ваяй акриликай, акрилик меган. Бисёр материали нағзай, сифаташ хубай. ина марҳамат ба ҳазур тамошо карда, касое ки хоҳишманданд интихоб карда гиранд. баъд омада ҳамин видеоя кадомеша ки ман имрӯз мисол курпачавориёро нишон метиҳам, ҳамаи ино дар сеюм дарвозаи корвон ҳастанд. дар якум, дуюм, сеюм рядам хел ҳамин рядода ҳамин курпачаворӣ мефурӯшанд. анаи поёнаша бинед, иноям туркиян. 180 сума дора, 150 сомона дора ҳамин материалҳо. баъд 120 сомона дора. барошон калон калонай бинед. ҳамин як бараш 2 курпача мешава. ина бинед чӣ хел хушрӯанд. аз ҳама қиматии ҳамино 200 сомонаи метраш. дӯстони азиз, марҳамат, хоҳишмандо метавонед ки омада аз анамин намудо касоне ки харидор ҳастанд интихоб кунанд. бисёрам вақте бо ин наздик мебинед, бисёрам сифатошам хубай, худошонам хушрӯанд. ино аз ҳама курпачаи қимат ҳаминай ҳози 1 метраш 200 сомон. ози ман шумода бо арзоношам нишон метиҳам. дӯстони азиз, ё гулои 3D доранд. бинед 3D яъне ҳамин мисли чӣ хеле меган зинда метова ҳамин гул. бинед хамелеонои туркира. инош 180 сумияй. ҳар намуда гулош ҳастай. баъд ана ин тарафа бинед дӯстони азиз, ино 70 сомон, 65 сомон, 80 сомон. ино аллакай хитой ҳастанд. хамелеонои хитой нархошон ана намехел. дӯстони азиз, 1 метр 65 сомон, 80 сомон, 70 сомон анамхел нархошон. иноям беҳад хушрӯанд. бинед ҳар хела гул дора. видеои пештарада ман шумода амин тайёрошо нишон дода будам. дӯстони азиз, аз анамин намуд хамелеоно пахта андохтагӣ. касое ки тамошо накарда, марҳамат канали мудро омада видеои пешинара бинед. курпачаҳои тайёри анамин намуд хамелеона шумо дар оҷа мебинед. ав хамелеоне ки 200 сомон буд метраш, аз вай курпачаворӣ набуд. вая ма ба навор нагирифта будам ростӣ. иҷара бинед чӣ хел рангои ҳархела дора. ҳафтод сомоно бинед, хамелеонои 70 сума 80 сумара бинед чӣ хел хушрӯ метова. ана иш боша 150 сомонаяй туркияй. усрхиш туркияй. иҷада бо бинед чӣ хел бисёра. инай бахмалои тоза ҳастай 40 сомонӣ 1 метраш. баъд ана ряди боло ва ё 3D-ян. 3D-ё 200 сумӣ, 180 сумӣ. дидед дӯстони азиз, чӣ хел ҳар хелаи материалҳо.
озима шумода чӣ хеле гуфтам арзонтара кушам пешниҳод мекунам, нишон медиҳам. касое ки ба харидор ҳастанд метавонанд хоҳиш кунанд, дархост кунанд. раҳо ки кушода шид, худо хоҳа ба Русия ҳам равон мекунем. ана иҷа дӯстони азиз қолиниё ҳастай. ана ми намуд курпачавори қолинӣ ҳастай. қолиниё аз нархошон ҳамин намудое ки ман нишон додистам аз 45 сомон метраш то 65 сомонара дора. набинед чӣ хеле ангош ҳастай. ё анамин ваянд курпачаҳои қолинӣ 1 метраш аз 45 сомон сар мешава то 65 сомонашам будай 70 сомонашам будай. ами қолиниёи тозааш ино хитоиян. баъд иҷа астарако ҳастай дӯстони азиз. ина бинед вая 15 сумаву чанд сума 10 сумаву ҳар хела ҳастай. ана иҷа бинед ана мино ҳамаш қолиниян. ман хостум шумода нишон диҳам ки хушрӯтар бубинед. ё астаракошан. ино астаракҳои 15 сумаян. инҷа бинед қолиниё чӣ хеле гулои ҳар хела дора. бозор анамин таги нависо баъзе ҷоҳо бисёрам торикай. барои аввайоқа хушрӯ ба навор гирифта намеша. ана ира бинед и 200 сомонай материалаш туркияй. бинед материали амо акрилови меган амо хелай сифаташ беҳад нағзай. 1 метраш 200 сомон дӯстони азиз. иҷада ман дӯстони азиз мехоҳам простинвориёра шумода нишон диҳам нархошона гап занам. ана мин намудо дар сеюм дарвозаи корвон, дар сеюм чорум дарвозаи корвон аз тарафи оптовӣ ряди дседа. ана мин чӣ чизе ки озима шумода нишон метам. агар оптови бигиред оптови нархаш 10 сомонай. бисёр вақт мисол хидмон омада маям ам мисол вақте дар кор мешид омада 15 сомонӣ мехаридам аминора ай дигар ҷо. ҳозир иҷада бинед нархи оптомуш касе барои савдо гирифтан мехоҳа 10 сомонӣ. на марҳамат хеле зиёда инҷа интихоб барои кӯдакҳо ҳастай, гамазӣ ҳастай, мисол барои анамин ҷогаховӣ ҳастай, барои курпачаворӣ ҳастай. ҳамҷа чӣ намуде ки ҳаст 10 сомон. 1 метрш 10 сомон. барошон калонай 220. ина марҳамат тамошо кунед. материалша бинед. материалша пахтагиай. и вақте ки шумо вай мегиред ҳамин нуқтаи савдода метраки 12-13 сомонияй. вақте бисёр мегиред барои савдо мегиред 10 сомон. ина бинед аз ана ино ҳастай. читако читак меган ира. гулмайда, гулкалон, нағзай. ҳамин чизе ки ман нишон додистам ино рангошон намерава, пад намезана. чӣ хеле ҳамин савдогаро гуфтам пад намезанан ино. иҷара бинед чӣ хеле бисёрай. ҳар хела гул дора. барои кӯдако, духтарако, бачаако метавонед ки барои фарзандони худтон интихоб карда гиред. ана иҷа бо гамазиё ҳастай чанд намуд. гамазӣ бинед дӯстони азиз 1 намуд 10 сомона доранд. бо 1 намуди сифати нағзтараш оптомуш 11.5 сомона доранд ки сифаташ хубтаракай вая. ае ки ман озир нишон додистам ино 10 сумашан. бинед чӣ хеле бисёр иҷа. ана вая бинед барои курпачо аз таракҳои курпачара бинед чанд намуд дора. иҷа ҳам 15 сомона доранд ҳам 10 сомона доранд.
ино рангошон намерава. Пурсон шидам, гуфтан нағзаи сифаташ хубай, рангаш намерава. Иноям барошон калон най 2.20 дӯстони азиз. ма ози чизе ки гуфтастам 1 метр шада назар дорум. набинед иҷа барои ами вай астай астаракой кирта астан ам хеле ай баъзеҳо ҳамчун мағзи ам истифода мебаранд сиёҳоша 1 метрш оптумда 3.5-4 сомон буда юра. бадана юра бинед ино вақте ки рулонгири 10 сомон 12 сомон. марҳамат бинед намехе нархо и 50 метрай ба фикрам я рулонуш бинед дароҷа навистагиай рости гап напарсидам аз соҳибуш ва чи хеле мебинед дар анам танаи коғаз 50 м навистаги буд. шояд ки ами 50 метра да назар дора. бинед касое ки рулон мехаранд анами астаракиё намехел ана ина мудгамазиёра бинед барои кӯдакҳо пахтагии хушрӯ ино нархошон оптумуш 11.5 сомон. пеш вақте рости мо харида будем аз амино духтарчаи майдаакамда барои таваллудхона 15 сомонӣ харида будем. ҳозир шояд ки метраш 20 сомонӣ шуда боша. иҷада бинед оптумуш 11 сомон. ана иҷада дӯстони азиз велюрои вай барои курпачаворӣ иҷада 15 сомонӣ будай нархошон 1 метрш 15 сомон ай дӯстони азиз ва чи хеле мебинед ҳамаи ҳамин курпачавориҳо ҳамин як барш дута курпача меброя. бинед барша бинед чанд қадарай ози инора гулошон беҳад зиёдай ма шумода нишон метиҳам ва кадом гуле ки шумода маъқулай метавонед ки ба ҳазур тамошо кунед интихоб кунед дар хонаҳои худ. баъд омада аз бозор аз анамин сеюм чорум байни сеюм чорум дарвозадай амиҷо омада бинед ва харидорӣ кунед. чи хеле гуфтам ма ҷои аниқа ба навор гирифтагӣ нестам. аз чанд ҷо кам кам анамин чизора ба навор гирифта пешниҳоди шумо кардагим дӯстони азиз то ин ки нархҳоро шумо бинеду бохабар шавед. ина марҳамат инамин велюро 15 сомонӣ метрш барои курпачаворӣ. анай гулоша бинед чи хеле гулои хушрӯ бромадай. ҳозир якчанд намуди дигара нишон метиҳем. ранги анамин қолинояй ранги курпачаворӣ қолинӣ астай ранги анаваёяй гулош. агар шумо хоҳед аз анаин 15 сомон метавонед ки харидорӣ кунед. велюруш ғафси хушрӯвай сахтакай иҷама дидам бо ғафсай ами велюруш. ана ин тарафа бинед чи хеле хушрӯвай гулои анамино ранги анам курпачавориёи қолинияй чанд намуд дора. ино анамин балхои тозаян 40 сомонӣ метрш. набинед ино аз тошкентан аз ами ҳаст вай истеҳсоли хуҷанд ва ё 37 сомонан. ин намудаш боша 40 сомонӣ. доставка надорем дӯстони азиз аз ин курпачаҳо. айни замон оянда ки ташкил кардем доставкара баъд бо ма ба шумо хабар метиҳам. метавонед ки дархост карда харидорӣ намоед. яна дар инҷа бинед ҳама гулош ҳаст. хоҳед гулмайда ҳаст хоҳед дигарш ҳаст. бадана ё бинед дӯстони азиз барои астарак агар оптум гиред шумо оптум гиред ҳамина 8 сомонӣ метиҳанд. анамин намуд астаракора 8 сомон метрш меғалта. баъд анаи мағзивориёра ма пирсидам рулонаш 400 сомон
من نفهمیدم چند متره هم خیلی پرسیدم. گفتن یک رولونش 400 سومونی. انا بینید نه از ترکیوش هم کشتوان 8 سومونی وقتی اپتم میخرید. مترکی ممکن 10 سومون 12 سومون باشه. اینو کسایی که برای خونه کم میگیرن. مرحمت. خلاصه دوستان عزیز امروزه ویدیوی ما به پایان میرسد.